гулнисо ризвоншоева офтобаки ман. фаризаҷон аз хоб бедор шуду аз тирезаҳои кушода ба берун нигоҳ кард. гармии офтобаки хандонрӯ ба фаризаҷон ҳаловат бахшид. ӯ бо шодӣ дастонашро ба сӯи офтоб дароз карду гуфт: офтобаки ман туро хеле дӯст медорам. не фаризаҷон, офтоб аз они мост, гуфт дарахти себ. агар офтоб намебуд, дар рӯи замин ягон хел дарахт намерӯид ва одамон аз меваҳои ширини онҳо бенасиб мемонданд. хато мекунӣ дарахти себ. офтоб аз они мост, норозигӣ баён кард об. маҳз аз гармии офтоб пиряхҳо об шуда, руд шуда ба водиҳо мефароянд. бе об ҳаёт нест. об барои одамон ва ҳайвоноту наботот аз ҳама чизи зарур аст. офтоб аз они ман аст, ба даъво ҳамроҳ шуд замин. агар гармии офтоб намебуд, дар замини ман сабза намерӯид. кӣ мегӯяд ки офтоб аз они шумост? офтоб аз они ман аст, бо ситеза гуфт пораи абри сафед аз осмон. аз таъсири гармии офтоб ман бухор шуда ба абр табдил меёбам. баъд борони файзборамро ба замин мерезам, то ки замин шодоб шаваду ҳосил фаровон гардад. офтобаки занинтоҷи босаховат онҳоро гӯш карду гуфт: ман ҳами шуморо дӯст медорам ва гармиамро барои азизонам баробар тақсим мекунам.